равзанаи трансферии зимистона наздик аст ва мо гузаришҳои калонро дар моҳи январ мунтазирем. Дастаҳои қавӣ бозингарони номдор мехаранд ва бархе дигар дастаҳо бошад фоидаи пулӣ ба даст меоранд. Дар ин навор мо оиди 10 бозингаре мегӯем ки моҳи январ шояд дастаашонро тарк кунанд. дӯстон, футболи аврупоӣ бисёр ҳам ҷолиб сипарӣ шуда истодааст. имрӯз ла лигаи испания ҳам бозиҳои нимаи дуюми мавсимро оғоз мекунад. атлетико мадрид бо элче бозӣ мекунад, вале беситораҳои худ Гризман ва Феликс. тамошои ин ва дигар бозиҳои ҷолиби футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди таҷфот. силкаи бозӣ дар комментария ва ҳама муваффақият. якум Азар. кори Азар аз омаданаш соли 2019 дар Мадрид омад накард. росташро гӯем, ӯ шояд хурсандам шавад агар Реал моҳи январ ӯро гусел кунад. баъзеҳо фикр мекарданд ки Азар дар ҷоми ҷаҳон худро нишон хоҳад дод, вале ин чизам нашуд. баръакс, ӯ шармандавор бо мунтахабаш ноком шуд. ин охирин умеди Анчелотиро ҳам барбод дод. бад шуд наки. хулоса, Азар дигар ба Реал лозим нест, бахусус баъди омадани Эндрик. оё Челси дубора ӯро мехарида бошад? Азар ба ин чиз зид нест, вале агар нашавад, ӯ ба дигар даста меравад. дуюм Беллингем. талоши дастаҳои бузургро барои Беллингем дида, баъди ҳунари зебояш дар ҷоми ҷаҳон ҳайрон мешавем агар ӯ то ба охири мавсим дар Дортмунд монад. бештар Ливерпул барояш талош хоҳад кард, чунки ҳолати нимҳиматгаронаш бад ҳастанд. Кейта, Тиаго ва Оксле ҳамеша мушкилӣ доранд. Хендерсон солхӯрда шуд ва ҳатто Артур Мелои харидашуда ҷароҳат дорад. Ливерпул Беллингемро бештар лозим дорад ва дилхоҳ маблағи Дортмунд мехостаро моҳи январ пардохт мекунад. ҳамчунин ин трансфер шояд тезтар рух диҳад, чунки Реал ва Сити низ марохи зиёд доранд. онҳо метавонанд пешниҳодҳое кунанд ки рад кардан намешавад. сеюм Жоао Феликс. ба назар чунин мерасад ки муносибати Феликс ва сармураббии даста Диего Симеоне на он қадар хуб аст. ин сабаб мешавад ки Феликс тарки даста кунад. пеш аз ҷоми ҷаҳон сару садаҳо оиди ин масъала зиёд шуда буданд. ин ҳамлагари португалӣ танҳо 23 сол дорад ва аксари дастаҳои аврупоӣ чашм ба ӯ андохтаанд. масалан ПСЖ, МЮ, Арсенал, Ливерпул ва ҳатто Барселона омодаи қабул карданаш ҳастанд. Феликс дигар дар Атлетико мондан намехоҳад. чорум Ҳаким Зиеш. Зиеш дар Челси на он қадар хуб худро нишон дода тавонист ва то ба имрӯз монданаш ҳайрон мекунад моро. ӯ тобистони гузашта қариб тарки даста мекард. ҳунари зебояшро дар ҷоми ҷаҳон дида шояд Челси ба хулосае ояд ки ӯро дар даста нигоҳ дорад, вале ҳамзамон метавонад аз фурӯхтанаш бо нархи гарон фоидаи пулӣ ба даст орад. дастаи лондонӣ аллакай Нукукро тобистон ба даста ҳамроҳ мекунад ва аз ҳозир барояш ҷойи холӣ омода мекунад. агар ҷо кам кунад, инашро ҳам шояд бинем. панҷум Кристиан Пулишич. Пулишич ҳам яке аз онҳое аст ки интизориҳои Челсиро бароварда накард ва тарки даста карданаш дар моҳи январ бештар имконпазир аст. ё ба иҷора ё ба фурӯш, хулоса ба ҷои дигар бояд равад. дар ҳайати Амрико бозӣ кардану голҳои муҳим заданаш диққати дастаҳои бузургро ба худ ҷалб кард. ӯ метавонад ба МЮ, Арсенал ё Ньюкасл ба осонӣ гузариш кунад ё муваққатан иҷора равад. шашум Мемфис. ин бача ба талаботи даста ҷавоб дода натавонист ва шояд ба қатора нишаста тарки Каталония кунад. хави барои худ Дембеле, Фати, Торрес ва ҳатто Рафиняро нигоҳ дошт ва ҷароҳати Депай дар нимаи аввали мавсим мушкилии ҷиддӣ ба бор овард. Мемфис тобистон қариб фурӯхта мешуд, вале ӯ инро нахост. ин дафъа ҳама чиз ба таври дигар аст. баъди бозии хубаш дар ҷоми ҷаҳон шояд ӯ ба хулосае ояд ки тарки даста кунад ва дар шароити дигар малакаи худро такмил диҳад. ҳафтум Жорди Алба. Алба бозингари дигаре ки Барселонаро моҳи январ шояд тарк кунад. ӯ легендаи даста аст, вале интихоби якум дар ҳайат дигар нест. Балде ва Алонсо мавқеи ӯро гирифтанд. новобаста аз капитан будан вақти ками бозиаш сабаб мешавад ки даста ӯро ба ягон тими дигар равон кунанд. Алба дар ҳайати Испания дар ҷоми ҷаҳон на он қадар хуб бозӣ нишон дод. ин сабаб мешавад ки Барса ба легендаи худ дарро нишон дода гусел кунадаш. ҳаштум Ван Бисака. мутаассифона Ван Бисака тамоман ба рақшаҳои Тенхаг намедарояд. бозии зебояш дар ҷоми Англия шояд сабаб шавад ки сармураббӣ як бор дигар оидаш фикр кунад. Далот дар хати ҳимоя ҳамеша шомил аст ва Тенхаг Маласияро бештар писанд дорад нисбат ба Ван Бисака. ӯ шояд ҳамин январ ба дигар ҷо кӯч бандад. нуҳум Смис Роу.
мартинелли ва эдигард вазифаи худро хуб иҷро доранд ва ин сабаб мешавад ки смитро ба худ ҷойи дигар гуфтанро шурӯъ кунад. ӯ дар вақти иҷора буданаш ҳунари зебо нишон медод, вале вақтҳои охир ҷароҳатҳо ба ин иҷозат намедиҳанд. даҳум, Закария бояд то тобистони соли оянда дар Челси монад, вале Грэнд Поттер ба ӯ эҳтиёҷ надорад. ҳайрон намешавем агар шартномааш моҳи январ қатъ шаваду ӯ ба Ювентус баргардад. бадии кор ҳамин ки Ювентус ҳам ба ӯ эҳтиёҷ надорад, чунки Погба, Паредес, Рабио, Костич ва Локотели ҳама барои ҳайати асосӣ рақобат доранд. боз ки моҳи январ ба дигар даста мегузашта бошад? Дар комментария нависеду навори навро мунтазир бимонед.